Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза боқои калону боқои миёнаҳан. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Иншааллоҳ боварӣ дорам ки ба шумо маъқул мешавад. Беҳтарин боқоҳоанд. Тамошо карде як дона лайка бародаро биҷиқев. Дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Иншааллоҳ мо баҳри шумо беҳтарин наворҳо мекунем. Худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед ва агар битонед бародаро дар имои одноклассника ҳам видеоро падилитсия кунед. Худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. Дар шумо чизе ки маъқул бошад дар комментария бинависед. Иншааллоҳ мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Худо нигаҳбон. Бародаро бақай калон нархша 18000 сомонӣ мега. Бозор чанд чикар гуфти ака? 13 ним бозор кайс ҳастиш наметияш дақиқа. 18000 сомонӣ нархаш. Бақай калон ина бародаро бақара 13000 харид. Бозори Хоҷи Шариф нав харидаш. 13000 сомонӣ харидаш. Бақай фарбе ина бародаро бақай бур нарша 15000 мега ва 14000 додагиш нест. Бақай калона нарша 15000 сомонӣ мега 14000 шкан додагиш нест. Дар 14000 надодаиша? Дар 14000 додагиш нест. Бақай бародаро 15 боло муомила мешавад. ина бародаро бақара 13000 мега. Бозорда 11000 шкан додагиш нест. Бақай калон 13000 сомониш мега. Бозорда 11000 шкан дақиқа мега намешавад. ина бародаро бақай калон нархша 17000 сомонӣ мега. нархша 17000 сомонӣ. Бозор чанд чикар ака? 14-15 бозор кайс ҳастиш додагиш нест. На договор 17000 сомониш мега. 14-15000 додагиш нест. ина бародаро бақай сфеди калон нархш 25000 сомонӣ. Бозорда 21000 шкан надодагишад. 25000 сомониш мега. нархш 25000 сомонӣ дар 21000 надодагишад. ина бародаро бақа нархша 9000 сомон мега. 8700 додагиш нест. Бақай сафеди хубай калонай 9000 сомониш мега. Акайра чанд кай 16 инаиша 16000 сомонӣ мега. 16000 сомониш мега. бародаро бозор 13000 шкар додагиш нест. Бақай калон бозорда 13000 шкар додагиш нест. ина бародаро бақа 13000 сомониш мега. 13000 сомонӣ нархаш. ин бозор чанд чикар ака? бозорда инҷа нав савдо кайсан 11700 дақиқа надодаиш ҳасташ. 11700 надодаиш ҳасташ. 13000 сомониш мега.
اینا برادرو با خیزر نرخشه 13,000 сомонӣ мега. Бозорда 12,000 мешканд و гиш нест. 13,000 сомониш мега. Уша чанд гуфта яка? 10,000. Уша 10,000 сомонӣ мега сияҳа. Уша 13. اینا برادرو 20,000ش میگه. 20,000 сомониш میگه. 16,300 بزرگ کرده شد و دیگه نیست. 20,000 сомониш میگه. 16,300 دو دیگه نیست میگه. خودش میگه 16,300 ندادمش. اینا برادرو با قای کلان 16,300 сомониш میگه. چندش گفتی яка 16 16,000 сомониш میگه. بخشش برادرو 16 میگه. بازار اگه نقش کرده که بزرگ 14 بازار دو برادرو 14,500 کند و دگیش نیست. 300 کیلو بر گوشت خالش میگه 300 کیلو هست. 16,000 сомонӣ на бақай калон. ина бародаро бақай калон айшани чанд гуфта ишака 14,500 сомониш мега. И бозор чанд карака 12,800 сомониш кам бозор да дагиш нест. пишти бақа бародаро бақай фарби созай 14,000 сомонӣ нархша мега. رحمت کلام اینا برادرو بخای اعلی ایریم هم نداره بخای اعلی 12,000 شفتی 12,000 сомонӣ нархش برادرو. بازار چندش کرد بازار یگان نرخش کرد 9,700 9,800 بازار کایس هستش دو دگیش نیست. 12,000 сомониш میگه. اینا برادرو بقا چند گفتی яка нархша 15 нархша 15,000 сомонӣ میگه. بقای фарбе бозор чандиш карака бозор да 12,500 канд و дагиш нест. 15,000 сомонӣ нархш. برادرو بقای фарбе нархш 15,000 сомониш میگه. ایشان برادرو 15,000 сомонӣ میگه. ایشا بازار چند کا بوشا ایشان سلام بازار 12 میشکن دادگیش نیست. نرخش 15,000 сомониш میگه. بقای فرده با قیدگی